ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 6 август соли 2025 навори хонаҳо кардем баҳри шумо. Якта аз дигар тараф аст, боқимонда ҳама хонаҳо аз душанбе. хоҳишмандам навори зинда мешавад. баҳри шумо Авто ТВ навора тайёр кардагӣ. хоҳишмандам касоне ки дар канали мо нав омадагӣ ҳастед, якта лайка бизанед, дар канал подписатсия кунед. мардуро барои реклама кардани хонаву мошину, квартира, мол маҳсулоту техникаҳои худ бардорҷоно метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда муроҷиат кунед. дар номерҳои баъдӣ мисли ҳамин инсоно мегирам, хона боша хона, мошин боша мошин реклама мекунам. гапа зиёд намекунем, қисса кӯтоҳ шавад, мақсад олӣ. хулас, навори имрӯза бениҳоят хуб. бизанед лайкораво тамошо кунед навори имрӯзара. инак мегзарем ба элони якум. элони якум чие бардуро? хонаи фурӯшӣ дар душанбе, айниқтараш дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Жилмастӣ, Қара Тегинский мега. аллакай бардурое ки айни ҳол дар душанбе ҳастед, хитоб медонед. ҳолати хона ҳамин, састаянаш ҳамин хел. иборат аз 4 дархона ва 2 сотиқи дигар замин дорад, 2 то ҳаммом дорад, яктаи дигар ҳоҷатхона дорад бардуро. ошхона ва калидор ҳаст. ин масъалаҳо яъне ки мушкил намешавад. ана як хонааш нарх навора бардуро ози шумо да мегумтон. боз касоне ки аз номи канали Авто ТВ агар занг бизана, шумо да насиб бошад, муомила карда мешавад бардуро. ҳуҷраҳо бардуро 3/4 бо таҷҳизотҳои зарурӣ, яъне ки муҳайё кардагӣ, фақат ки мерен бардуро зиндагӣ мекунед, тамом. нархаш $45,000 чихел ки дида истода ихто айни ҳол хонара. ҳола дамин састаян хел. 2 то ҳаммом дорада, яктаи дигар ҳоҷатхона дор бардорҷоно. 2 сотиқи замину, 4 дар хонаи дигар. дӯстон, ин шутка нест. ин нарх наво айни ҳол бениҳоят кам ҳастай. 4 дар хона метавонед ки дар ҳамаи рақамҳои 4 3 5 охираш 70 занг бизанед, телефони дастӣ ва ҳам ватсапаш, ё ин ки 935 54 93 63. бениҳоят положение вазим намега. аз ҳамин сабаб бояд ман срочно ҳамин хонара бифурӯшам. маблағ лозим. хоҳишмандам фақат харидорҳо ба харидори ҳақиқӣ муомила карда мешавад. масъалаи обу свет мушкилӣ нест. мактабу садиқу бозору иё яъне ки бардор иё ҳам мушкил намешавад. ҳамом ҳоҷатхонааш беҳтарин кардагӣ қоидаи барои зиндагӣ кардан. ҳуҷҷатҳо 100%. хоҳишмандам фақат харидорҳо занг бизанед. ба элони дуюм мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Симиганҷ. бинед бениҳоят номи хуб. фикр накунед ки холи суратша бардор ҳози иҷада боз наворшам ҳастай. гуфтам ака ҳам суратҳоро бибинед, ҳам видеоро хича тамошо кунед. деҳаи Одилӣ мега бардор. деҳаи Одилӣ иборат аз 3 дархона ва 6 сотиқи дигар замин дорад. ҳола ча дидехтон. дарону шкатур кардагӣ. як подвал, як ҳаммом дорад. як подвал, як ҳаммом шкатур кардагӣ. танҳо бардору дару тиреза меонена, тамом. дару тиреза мондан лозиме. бо нархи 250,000 сомонӣ ин бошад дар Ваҳдат аст бардор, дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Одилӣ. хуб, наздики остановка, назди мактаб, масҷид ва мағозаи калон. ҳамагӣ 100 метр дурӣ, яъне ки ҳамин қадар роҳ то хонара бардоро. асфалтпӯш кардагиай раҳро, яъне ки шумо ба автомобил бошед агар бардорҷоно, мушкилӣ намекашед. тамос тариқи ватсап хоҳишмандам рақамҳои +7 939 88 89 930 охираш. и рақамҳои русӣ буд, аз ҳамин сабаб камтарак дароз. ака медонехтон бардорҷоно. ҳолати хона ҳамин хел, састаянаш ҳамин. шкатур кардагиай 6 сотиқ дораву 3 дархона. подвал ҳаммом ҳам дора. бо нархи 250,000 аз номи канали мо занг бизанед, бо насиб боша арзон мекунам метадон. ба элони сеюм мегзарем дӯстон. ана акнун боз як хонаи дигар дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Сино, дар кӯчаи
навбаҳор иборат аз 5 дархона 18 сотиқ замин. Бардоро бина ака 18 сотиқи дигар замин. Як сотиқша акаун меяд ки 120,000 сомонӣ метавон. Анака вақтонша фикр кунед. Обши бигирем агар шербачаҳо 216,000 хитон ҳавлира бибинен, айни ҳол ҳолати хонаро бинен. Састайя хоҳишмандам фикри ақидатона дар комментария бинависонед. Илтимос. Бо об ва барқи доимӣ барои 2 оила мувофиқай. Барои ки 5 ҳуҷра ва 18 сотиқ замин ин бениҳоят калонаи хитон медонем бардоро 2 та дарвоза дора. Барои 2 оила бениҳоят мувофиқ. Наздик ба 3 масҷид. Обши бигирем 30 метр духтар мактаб ва кӯдакистон, 50 метр боша бардоро ба масҷид. Хулас маршруткаҳои 7 ва 57, автобуси 6 ҳам мегзара. Алиш намешава, фақат нақд маблағ $216,000, 5 ҳуҷрагаву 18 сотиқ. Як сотиқша мега 120,000 сомон наметавон. Аки хеле касоне ки бигиран, агар рақамҳо мондагӣ бад хоҳишмандам занг бизанед. мегзарем ба илони чорум. боз як дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ. Аки хитом медем ҷоҷа. ҷамоати Зайнаб Обод бардоро. ҷамоати Зайнаб Обод. Деҳаи Ҳасанобод. иборат аз 3 дархона ва 6 сотиқи замин дорад. кухня ва ҳаммом ҳам ҳастай. ҳолати хонаро хоҳишмандам бибинед. баҳо битен ва фикри ақидаотона дар комментария бинависонед. бигӯед ки кадом эълон ба шумо бисёртар маъқул шуд. 300,000 сомонӣ нархи ҳамаи хонаро гуфта истодан. 3 дархона дораду 6 сотиқи замин. Ака бардорои ман ҳар кас ҳар хел нархи наво мемона. Тамоман фикр накунед ки автотв ин нархҳоро ай худаш мемона ё ки ягон сум болошта худаш мегирад. Не бардоро. Ман ҳамин реклама мегирам, ҳақиқат ма мегирам. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 931 73 20 18 ё ин ки 008 59 83 83 занг бизанед. ду хонаш бо ремонт, як хонаи дигаш ремонт надора. Оби свет ҳастай, ҳуҷҷатҳо омода, кат ҳам дора бинем ба дурахтон. Ака касоне ки харидор ҳастанд, рафта аз наздик боз як бор дига бибинем. ба панҷум эълон мегзарам. фикр мекунем ки бардоро ин навор имрӯзаи ман ба шумо маъқул шуд. боз як хонаи дигар дар Душанбе. Касоне ки цемент завода агар дида бошен, ин хона дар ҳамон тарафа бардоро. Дар маҳаллаи Девдара, як аз 3 километр дуртар аз роҳи Калон, яъне ки хона ҳамин қар аз ин садор бардоро. ҳавли дора. хуласи гап чӣ хел мутонак болаше бачо. метавонед ки шумо агародкорӣ кунед. дарахтои мевадиҳандам ҳастай. бовар кунед обу ҳавои бениҳоят тоза. хонаҳо боша бардоро 320 ба 540. ду дархонаш 320 ба 540, дигараш камтар дига ай. ҳамин ду дархона фарқ мекунад. хуб, об ва барқ дора, 3 сотиқи замин дора, 3 дархонаи дигар дора. 300,000 сомонӣ нархи ҳамин хонаро гуфта истодан. Ака агар ҳамин видеоро худ тамошо карди сабрушӣ, мақсад гуфти биги рекламаш ка. Ина ака дига чӣ кор кунам? Фикри ақидаи хита дар комментария бинависон. Ҳамин рақамҳое ки дида истодаен 009 90 35 02 ҳамин номерои акамона метавонед ки шумо занг бизанед. омада бардоро хитон бибинем боз хонаро. Акамон рости гап ма открита гап мезанам шербачо. Акамон рости гап одами низоми аст, камтарак положение вазмида галти дега, яъне ки бардори худаш. аз ҳамин сабаб хонаро ма савдо мекунам мега. Ай так бигирам хонаи хуб гирд ванаш маҳкам кардагӣ, ҷойҳои даркорӣ боз семент кардагӣ бардоро, яъне ки стяжка кардагӣ. Дига вохи хонаи тайёра кӣ мефурӯшад? ҳав занг бизанед 009 90 35 02 рафта аз наздик бибинед. аз номи канали мо занг бизанед, насиб боша бо шумода чикор мекунад? арзон мекунам ета. шербачо хоҳишмандам якта лайкчои хитона бизанед. ба канали Автотв подписатсия кунед. агар ки шумо ҳам дошта бошен хона, дошта бошен мошин, дошта бошен квартираву техникаҳо, чизе ки боша барои савдо кардан, канали мо барои ҳамаи бардоро. мисли дигар блогерҳо ки мошини кӯҳна аст, баъзеш муддаато овозаҳош омадан ки реклама намекарда дастаян. вақте ки канала мо кушодем шербачо, маҳз барои хизмати шумо.
چیزی که باشد اعلانش میکنیم. خب برای реклама همین رقم میمونه. با شما من تشکر میگم که تو همین دم با ما بدین، یعنی نوار ما را تماشا کردین. من از این به نهایت می‌ندارم. تا نوارهای آینده خدمت یار مددگار تماشاچی بچه‌ها پناهتان به خدا. لایک را بزنین، در کانال افتا تв подписаться نکردین خواهشمندم подписаться کنین.